олим шидан осонай, фаҳмидӣ? Кал шидан қинай. ҳамин олимое ки дидеси ҳамаш калан. Тани сурати доллар нигоҳ кун, кал сурати як калай. Маҷнун кал буд ки Лайло айқифош мурдагӣ буд. Кал шидан дак. Кал, кал. Ой, хиши кал кадай. Ота сурати доллар али калка. Сурати доллар и хали калда сурати дар доллар не, сурати дар хизмат мемонад. Каби хиратам ака. Абубак? Обоҷи мо хидер шидӣ? пӯшидӣ либосатам? Тиёрӣ? Вай. Оно гуфтам ягон либосои соз пӯш кун. Ти тирса мери пеши арӯз? Вай. Гил гирифтӣ бираи арӯз? Пӯ. ҳами гилай. Чӣ хеле гилайро ту то пеши арӯз мехӯрӣ? гӯш кун. Ҳамамон бемадитем. Ото очи арӯз ризояй. Ака додур хеш твору ҳамаш ризояй. Духтар гуфтай кам трактам Абубакр гав мезанам. Маъқул шуд мегирам шу. Фаҳмидӣ? ҳамин чизе ки гуфтам ту ҳаморо бугу. Фаҳмидӣ? ҳаморо ягон гапи зиёдӣ гав назан ки вай ҳами анда гапи зиёдӣ гавзди тамом. Немега. фаҳмидӣ? ҳол мерем шуморо тоқа мекунем. фаҳмидӣ? тоқа мекунем ти арӯз медуня чӣ мегиша? Як чӣ мегиша? Духтара дандонот нишон те? О эра дар молбозор ну бозор гуфтам бозхарӣ шидӣ вай ай дандонош мебинӣ ки ё ки пира ё шай. То духтар ба ҳам хали мегӣ. Шарманда кадимони зангирӣ тиниши. нигоҳ Абубакр. ҳамин одаме ки айҷонаш сер шиди яй бояд чӣ кор кунам? Бояд зан бигира. Бояд зан бигира? ба зан бигирад чӣ гап меша? Ранги тин беша. ранги ма меша? ту дигар кор надорӣ? Не. ну хуб ба ранги мешува? ба амр чӯ кадай охи? Отамат пуликтар бурӣ, ҳа? ин қадар пул дорам? гӯш кун Абубакр. Ягон вақт фаҳмидӣ? Ягон вақт ба пулои отат фахр накун. фаҳмидӣ? мо мардуми тоҷик ди худованд ақл додай. Дасту панҷа додай, поча додай. фаҳмидӣ? мо бояд ба пулои кӣ фахр кунем? пулои хисар? ту шармандагиро пазор кардӣ бор. асри санг. инам ки ту ҳамаша бхон бовар ки 2 буҷил мехарам. бешхӣ гуфтам 2 буҷил айноми ма. метавонӣ хонда? Малота мехонам. асри 21. Абубакр нем 4 мисри шеър айзоди кун. Я телефон мехарам та. Ота се ту намеша.